салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони мошинбозор тиҷе. Инак бо дархости зиёди тамошобинони азизи мо имрӯз аз нарху навои лабоҳо, даматҳо ва нарху навоша фаҳмидан меомадем. ҳозир то ҳадди имкон нарху навошони фаҳмида барои шумо маълумот медиҳем, то ин ки барои шумо боз дастар барои харидан шавад. дӯстон, агар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. мошини навбатии мо лабо, солаш 2004. ин ҷои боркашони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин дохили салон, пробегаш 28000 километр. ин CD плеер дорад, ин коробкаш механик. ҳолати салони мошин. нархаш чанд пуд? нархи мошин 40000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 723 18 14. боз як мошини мо лабо, солаш 2008. ин намуди берунаи мошин, ин ҷои боркашонии мошин. чӣ хеле ки дида истодед, ҷои боркашонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ин дохили салон, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш 135000 километр. ёдовар мешим, ҳозир ҳаво гарм, кондитсионерашам кор мекунад. нархаш чанд пул? телефонтон чанд? нархи мошин 50000 сом бо савдо мешавад. телефон чанд? телефон барои маълумот 92 750 3501. боз як мошини навбатии мо лабо, солаш 2008. вагонми? мошин вагонӣ мебошад. ин ҷои боркашониш тапча буда. ҳозир дохилаша мебинӣ. дохилаш чӣ хеле ки дида истодед, дохилаш бисёр ҳолаташ хуб. ҳозир дохили салонро барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик. ҳозир пробегашам мегӯем барои шумо. магнитофонам дорад. пробегаш 172000 километр. нархаш чанд шуд? нархи мошин 48000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 736 0014. вагонми? ин вагонми? лабо, солаш 2010. мошин вагонӣ мебошад. ин ҷои боркашониш. ҷои боркашонишам дар ҳолати хуб. дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, инҷа магнитофон, инҷа коробкаш механик. пробегаш хеле маълум де. ин мотори мошин. нархи мошин 50000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 744 81 06. боз як мошини навбатии мо лабо, солаш 2010. ин ҷои боркашониш берзинкаи маҳкам шудагӣ. ҷои боркашониш. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон
دو الکتروپاکت مایتفون این коробкаш механик ҳозир пробегаш мефаҳмем пробегаш 253000 километр манин ҳолати мотори мошин нархи ин мошинам 50000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 744 81 06 лабо солаш 2006 мошин вагони мебошад неч хеле ки дида истодед ҷои боркишонии мошин мани намуд асқафои мошин ин ҷои боркишониш дар ҳолати хуб ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот дидем дохили салон ин магнитофон дорад коробкаш механик пробегаш 62000 километр мани ҳолати салони мошин нархаш чанд ко нархи мошин 48000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 3 23 35 лабо солаш 2006 мошин вагони мебошад мени намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед мени ҷои боркашониш мени ҷои боркашонишам дар ҳолати хуб дохили салон коробкаш яъне механик ду электропакет магнитофон пробегаш 222000 километр пробегаш 222000 километр нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад телефон чанд ко телефон барои маълумот 92 38 25 95 лабо солаш 2010 мошин вагони мебошад мани намуди берунаи мошин мани ҷои боркашони мошин ёдовар мешин рангаш раднои ини худаш ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем ду электропакет коробкаш механик инҷа магнитофон дорад пробегаш 335000 километр мани ҳолати мотори мошин ин нархаш чанд пули не 52 нархи мошин 52000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 945 00 08 мошин навбати моддам аст солаш 99 мани намуди берунаи мошин мана ин намуди берунаш мани намуд асқафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон коробкаш механик мани cd плеер дорад пробегаш 23000 километр як круг гаштагиме мани дохили салонаш яна тафо ҷои мусофиркашон агар сидени монтон ҷои мусофиркашон мешавад чанд пул гусосе савдо шая нархи мошин 25000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 775 25 95 мошин навбати мо танген боркашон солаш 2007 мани намуди берунаи мошин мана мани намуд асқафои мошин мани ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед ин дохили салон коробкаш механик мани cd плеер дорад ҳозир пробегишам мефаҳмем пробег
пробегаш 94 000 километр. این حالت سالانی ماشین نرخش چند که؟ نرخی ماشین 23,000 تومان با سودا می شود. تلفن برای معلومات 92 864 68 43. ماشین نوبتی ما لامبو سالش 95. منی نمودی بیرونی ماشین منی نمود از کفای ماشین منی جای بارکشانیش از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم. коробкаш механик, радио FM دارد. пробегаш 31,000 کیلومتر. یک کروب گشتگی. نرخش چند؟ نرخ ماشین 27,000 تومان با سودا میشود. تلفن برای معلومات 92 703 78 00.